вақте ки одам аз як компания ба як компания дига меравад, баъд ай компанияе ки рафт, баъд ӯро сиёҳ мекунанд. ой дар оҷо кор кардан қиин буд, ой дар оҷо маҷбур мекардан ки кор кунӣ, ой дар оҷо маҷбур мекардан ки заказ кунӣ, ой дар оҷо балод месӯхт, дар оҷо званияд месӯхт. ба фикрам ин суханҳои ма қади шиносен, ҳама рӯза ҳам мешунавем. тамошобинои азиз, ба чунин одамҳо шумо бовар накунед. вақте ки дар ҳамун компания кор мекарданд, суханҳои зебо мегуфтанд, одамҳоро зебо даъват мекарданд, биёин дар ин компания пул кор мекунем, беҳтарин компания ҳай, таъриф мекарданд. баъд мегӯянд ки дар ӯ компания ма чизе мегуфтум, дигар бовар накунед. ин компания ки ма даромадагим, ин компания зӯрай, дар инҷа осонай, дар инҷа пул кор кардан осонай. ба чунин одамҳо шумо чӣ гуфтаниян тамошобино? ва чӣ гуна ҳамин суханҳоро қабул мекунем? ман фикр ақидаи худам имрӯз гап мезанам. ба чунин одамҳо ман тамоман бовар намекунам. ман фикр мекунам ки вақте ки одам нону намаки як компанияро ки хӯрд, бояд ай ҳамун компания шукргузорӣ карда бироя равад. вақте ки ба як компания дига меравад, гӯяки ҳо дар ҳақиқат ман дар оҷо кор мекардам, пулои нағз мегирифтам, просто ман компания ма иваз кардам. ба гапу кори худтон кунед, ба фикри худтон кунед, дар ҳамун компаниятон сабр кунед, кор кунед. ман боварии комил дорам, соҳиби ҳамаи чиз мешавем.